ҳамагӣ бо нархи 166 000 сомонӣ шумо метавонед соҳиби хона шавед. Марҳамат, пешниҳоди шумо мекунем квартираҳои фурӯшии арзон. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado. суроха ноҳияи рӯдакӣ аз ин тараф бозори давлати Зафар ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф маркази ноҳия, ҳукумати ноҳия. марҳамат, худи сохмон дӯстони азиз, бинои 14 ошшонага мешавад. айни замон сохмон ба пуррагӣ рафта истодааст. дар оянда фасади зебо, лифтҳои замонавӣ, таъминоти беҳтарин, барқ, об доимӣ, минтақаи беҳтарин аст, чунки дар наздаш якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, маркази ноҳия, бозорҳо ва ғайра қарор доранд. худи биноям дар назди роҳи мошингард ҷойгир мебошад. хулас минтақаи беҳтарин барои зиндагӣ. нархҳои дастрас мебошад. фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. ҳамагӣ бо нархи 166 000 сомонӣ шумо метавонед соҳиби хонаи худ шавед. нархи 1 квадрат аз $380 то $500 мебошад. аз 47 то 107 квадрата вариантҳо ҳаст. метавонед муроҷиат кунед. инчунин таърихи кредитам харидорӣ карда метавонед. 50% пули хонаро пешпардохт мекунед. боқимонда маблағро то домбудшавия меспоред. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсол шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.